Opel Astra G соли барориш 2000. Дӯстони азиз, ман ин намуди берунаш ёдовар мешим. ҳуҷҷатош 1 сол намебошад. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет. дӯстони азиз, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, кондитсионерош кор мекунад. Пробегаш 264 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 простой, сӯзишвориш газ, бензин. расход чӣ қадар? бензин кидме? расходаш бензин киди 6 литр ба 100 км мегардад. газ киди чӣ? газ киди 10 литраш киди 80-90 км мегардад. дӯстони азиз, нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 31 71 68 88. Opel Caravan G соли барориш 98. мани намуди берунаи мошин. ҳуҷҷатош то кеяко? ҳуҷҷатош ба 5 маҳ мондагӣ. мани намуди берунаи мошин. дӯстони азиз, мани намуд аз қафои мошин. мана ябора багажоша кишода мондагӣ. мани шторкаошам нав. мана чӣ хеле ки ҳолатои шторкаошам хуб. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет. чӣ хеле ки дида истодед? ман инҷа коробкаш механика. дӯстон, ман инҷа CD плеерам дорад. пробег 221 000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 простой. дӯстони азиз, сӯзишвориш фақат бензин. гусосен ҳоли газчинондагӣ не. расходаш 7 литр 8 литр ба 100 км мегардад. ман чӣ хеле ки дида истоди ҳолати мотори мошин. нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 872 92 кидем 92 872 61 11. Opel Caravan G соли барориш 2002. дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин. балоношам ҳолатош хуб. дӯстон, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика. ман инҷа CD плеер дорад. пробегаш 148 000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. боз ман инҷа люкам дорад, стеклянни люк. ин ҳолати салони қафои мошин. Şavkat, kavlaşaylık mı kilahı? Şişkanı. мотор 1.6 инжектор, сӯзишвориш газ, бензин. расходаш 10 газки 100 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин. дӯстони азиз, нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 872 12 00. Opel Astra G соли барориш 99. дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин. чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. 4 балонош дар ҳолати хуб қарор дорад. дӯстони азиз,
Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа USB плеер, CD плеер дорад дӯстони азиз. Пробегаш 337 000 километр пробег. Ёдовар мешавед кондитсионерош ҳам кор мекунад дӯстон. این حالت سالن ماشین چه خیلی که دیده ایستادید این حالت سالن قفای ماشین بسیار در حالت خوب موتور 1.6 1.1 سوزشوارش گاز بنزین راسخودش 10 تا گازکی 100 کیلومتر میگردد من این حالت موتور ماشین нархи мошин 45000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 703 42 41. Opel Astra G соли барориш 2000. Мани намуди берни мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш автомат, кондитсионерош кор мекунад ва инҷа CD плеер дорад. ҳозир пробегашам мефаҳмем. пробегаш 353 000 километр пробег дӯстони азиз. ва ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед мана. ва ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 1.1 сӯзишвориш газ бензин. Газаш евро 4, газаш заводской германский хусусия. расход чӣ қадар ко? расходаш 10 та газгири 85-90 км мегардад. трасса боз зиёдтар. нархи мошин 50000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 804 00 01.